аттестации хатми хонандагони синфи 9 ва 11 муассисаҳои таҳсилоти умумӣ новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқӣ бе иштироки хонандагон баргузор карда мешавад. Ин қарор бо мақсади пешгирӣ аз вируси COVID-19 ва пурзор намудани чораҳои зидди эпидемиологӣ қабул карда шуд. Баҳои хонандагон дар асоси баҳои ҷамъбасти солона гузошта шуда то 15 июн ҷамъбаст карда мешавад. баъд аз ҷамъбаст ва таҳлил намудани корҳои хаттии ин хонандагон ҳамаи ҳуҷҷатҳо ба шӯъбаи маориф ирсол карда мешавад. шӯъбаи маориф онҳоро ташхис карда истода ба раёсати маориф пешниҳод мекунад ва раёсати маорифи вилоят ин ҳуҷҷатҳои хонандагонро ба вазорати маориф пешниҳод мекунад. баҳои ҷамъбасти солона ва аттестатсияи хат баҳои ҷамъбастӣ бароварда мешавад. ҳамаи ин комиссияҳои аттестатсиони мактабҳо якҷоя тасдиқ мекунад. баъд дар натиҷаи ҳамин баҳоҳо ба онҳо ҳуҷҷатҳои хатми синфи 9 ва 11 супорда мешавад. аз ҳисоби пахш гардидани вируси COVID-19 дар соҳаи маориф нест дар соли хониши 2019-2020 тағйиротҳо ба амал омад. аз санаи 27 апрел оғоз карда хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба таътили муваққатӣ фаро гирифта шуданд. дар муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 42 000 нафар хонандагони синфҳои нӯҳум ва зиёда аз 34 000 нафар хонандагон синфи 11-ро хатм намуданд. хат номуда истоданд ва онҳо як қисми онҳо аксарияти онҳо тариқи маркази миллии тестӣ барои дохилшавӣ ба мактабҳои олӣ ба хайр гирифта шуданд. баргузории санҷишҳо аз ҷониби маркази миллии тестӣ дар муҳлатҳои муқаррар гардида баргузор мегардад, яъне аз 1 июли ҳамин сол. дар вақти таътил аз ҷониби омӯзгорон бо хонандагони мактаб корбарӣ ба роҳ монда шуд, то ки хонандагон дар вақти таътил вақти худро пурсамар гузаронанд. номгӯи китобҳо барои роҳбарони синф ва шӯъбаҳои маориф пешниҳод гардидааст. омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ низ қисман аз санаи 15 май ба рухсатии меҳнатӣ бароварда шуда, қисми дигар асосан омӯзгорони синфҳои болоӣ то санаи 15 июн фаъолиятро идома медиҳанд. ба ғайр аз ин бо ташкилотҳои ғайридавлатӣ аввалу корбарӣ рафта истодааст барои тариқи онлайн ташкил намудани дарсҳо. ин оли дар нақша аст. чӣ тавр мо инро чӣ мекунем, ҷорӣ мекунем. корбарӣ ҳозир корҳои омӯзишӣ рафта истодааст. имкониятҳои мана худи техникӣ, имкониятҳои худи падару модарон ва дигар имкониятҳо пурра мо маълумотҳоро бо ин ташкилотҳо дастрас кардагӣ ин дар ҳолати омӯзиш қарор дорад. бо сабабҳои маълум таътил аз моҳи май то санаи 17 август давом дода шуд. ҳоло дар муассисаҳо аллакай корҳои таъмир барои омодагӣ ба соли хониши нав оғоз шудааст. ҳоло тағйирот ба қарори мазкур ворид нашудааст. дар вақти ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ хонандагон аз нав ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. раёсати маориф дар вилояти Суғд низ дар ин замина нақша чорабиниҳои зарурӣ тартиб дода фаъолияти хешро ба пеш монда истодаанд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.